салом алейкум дӯстони азиз, муҳтарам комментаторо. Ина баланд гап зестам, баланд дод зестам. мақсади гап, хуш омадем ба канали Самадов ТВ. Пешаи оғоз намудани барнома каналда обуна мешем, подписатсия мекунем, колокольчик, лайк, майк, ҳамаи чиза. Ва имрӯза суҳбати мо, яъне муроҷиати мо ба ҳамаи ғарибо, подписчико, бародаро, дӯсто, коми умуман ҳамин видеоро тамошо дора. описаниаи ку комментарияда медроин. шумо бисёртар чӣ мехоҳед дидан дар канал? Чӣ видеоҳои исломӣ, видеоҳои тарбиявӣ, реп, мусиқӣ, ҳазлу шӯхӣ чӣ мехоҳед дидан? бе ҳақорат, бе ҳечӣ менависен дӯстон, галасаванӣ мекунем. мисол бигем чӣ бисёр лайк мегира ё бисёр одамо чизи хоҳиш мекунанд, канали мо аи сипас ҳамун равия мерава. бахеливу душманиву ответияка визифтияк ягон касда дига намекунем иншоалло. ба розигии худованд то ягон кас назгарона худаш. так боқӣ ҳаматон панои Аллоҳ бошед. баъд як чизи дига дӯстони азиз, ҳаматон дар комментариҳо аҳамият метем, ина прическам оли камтар паст кардам, шинондамаш, прическаро ҳар гап мегем. ҳозир канали мада тақрибан 200 чанд ё 300 подписчик уже шидестай. канали навтаъсисай. агар ма чиш кардем, скритиш кардем подписчикома ишон намета чандтай. ҳуиш мекунам дӯстони азиз, агар 1000 подписчик шава, прямой эфир ё видео мекунем. чихе муйсара ҳамин агар 1000 та шид, ҳамин муйсара қиб мегардонем, кал мекунем. киян хел хейтирош меган, бахило, душмано, умуман муҳтарам комментаторо муйсара метирошем ба хоҳиши шумо, дархости шумо. охирда подписатсия кунед дӯстон, маводҳои хуб, идеаҳои зур ҳаста, ҳамин камтар бигем вақт нарасидестай. иншоалло ба қарибӣ ҳамин охирҳои максимум ба охирҳои моро ҳамин кӯшиш кунем канала 1000 подписчик боло кунем. барномаи ҷолиб ки ҳамин боварӣ дорем, як 2-3 бомба видеои зури кардем ки боварӣ дорам ки ҳаматонда маъқул мешава. дига дар комментария дизлайк намешава, ҳақорат намешава, ҳама таъриф мекунен. бо фикру ақидаи ҳар коми шумо мода муҳимай. дар комментария нависен чӣ мехоҳед дидан, барое ки заҳматҳову ҳаракатҳои мо барои шумоай. шумо бояд фақат чо кунед? Подписатсия кунед, дар ин видео лайк монед. ва коми фора ма кал бошам, марҳамат, 1000 подписчик прямой эфир кал мекунем. боқӣ панои Аллоҳ.